дар Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат аз рӯи 7 номинатсия математика, физика ва астрономия, химия, биология, география ва технологияи иттилоотӣ, ихтироъкорӣ ва навоварӣ оғоз гардид. Ба даври ҷумҳуриявии озмуни мазкур 593 нафар довталабон роҳхат пайдо намуда байни ҳамсабқати зеҳнӣ менамоянд. Ёсимин Элназарзода ва Меҳровари Истам бо тафсилоти бештари мавзӯъ. озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат соли 4 аст ки таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар раванди амалисозии бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф баргузор карда мешавад. Озмун бо мақсади рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастраси пайдо кардан ба техникаву технология, тавсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо тақсимот ба 2 гурӯҳ дар алоҳидагӣ оғоз гардид. Тибқи талаботи озмун дорои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шакли нав, лицейҳо, гимназияҳо ва муассисаҳои таълимии президентӣ ва хусусӣ, хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, бакалаврон ва магистрон, ходимони илмӣ ба истиснои докторони илм, профессорон, узви вобаста ва пайвасти Академияи Миллии илм ва академияҳои соҳавӣ, аспирантон, докторантон, унвонҷӯён, докторантҳо аз рӯи ихтисос PhD, омӯзгорони муассисаҳои таълимии ҳамаи зинаҳои таҳсилот, муҳандисон, ихтироъкорон ва дигар намояндагони касбу кори гуногун иштирок менамоянд. Озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат дар 4 давр баргузор гардида, даври якум моҳи апрел дар муассисаҳои таълимӣ, муассисаҳои илмӣ ва дигар ташкилотҳо, даври дуюм нимаи дуюми моҳи май дар маркази шаҳр ва нояҳо, даври сеюм дар нимаи дуюми моҳи сентябр дар вилояти Бадахшон, вилоятҳои Хатлону Суғд, шаҳри Душанбе ва шаҳру нояҳои тобеи ҷумҳурӣ, даври чорум, даври ҷумҳуриявӣ барои ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюми даври сеюми озмуни моҳи октябр баргузор мегардад. рӯз то рӯз ана рӯ ба ин озмунҳо довталабон чӣ аз қишри миёна бошад, чӣ аз қишри калонсолон бошад, ба ғайр аз хонандагони донишҷӯён, магистрон ва аспирантон ана зиёд мегарданд. ба ҳамин хотир мо тамоми шароитро, тамоми ана кӯшишу ғайратро барои ғолиб шудан дар ин даври ҷумҳуриявӣ ба харҷ медиҳем. кӯшиш менамоем ки шогирдони мо ҷо гиранд. дар ин замина дар Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон даври ҷумҳуриявии озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат бо иштироки масъулони Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон, сохторҳои соҳаи маорифи кишвар, олимону донишмандон, ҳайҳати ҳакамон ва иштирокчиён, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯён ва қишрҳои гуногуни ҷомеа доир гардид. Таъкид гардид ки барои дар сатҳи хуб баргузор намудани озмун тамоми ташкилоту муассисаҳо, масъулони шаҳру нояҳо шароити мусоид муҳайё намуданд, то иштирокдорони озмун дар сатҳи хуби омодагӣ аз рӯи низомномаи он ва донишу маҳорат сабқат намоянд. ман дар даври минтақавӣ сазовори ҷои дуюм гаштам ва инак дар даври ҷумҳуриявӣ ин озмун иштирок карда истодам ва барои омодагӣ дар ин озмун ман аз китобҳои фаннӣ истифода намуда, аз манбаъҳои интернетӣ низ истифода намудам. нахуст даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат дар бахшҳои алоҳида баргузор гардид. ёдовар мешавем ки озмун аз рӯи 7 номинатсия математика, арифметика, алгебра, геометрия, физика ва астрономия, химия, биология, ботаника, зоология, анатомия, география, технологияи иттилоотӣ, ихтироъкорӣ ва навоварӣ гузаронида мешавад. ёдовар мешавем ки озмуни мазкур то 26 октябри соли равон идома меёбад. Ёсимин Элназарзода, Меҳровари Истам, Душанбе, Хабар.